ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. мо боша наворро оғоз мекунем. дӯстон, акнун шумо метавонед аз ширкати шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро бо нархи арзон ва сифати олӣ дастрас кунед. доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, дарди дил, дарди меъда, пастаҳо барои хунукзадагӣ, барои қавӣ кардани мардонагӣ, барои шахсоне ки фарзанд ёфта наметавонанд, равғани усма, хилба, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо, шампунҳои гиёҳӣ. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро бо нархи арзон дастрас кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам канали моро дастгирӣ мекунед. шаби гузашта байни Тони Фергюсон ва Конор Макгрегор муноқиша шуд. ҳамаи кор аз он оғоз шуд ки Тони Фергюсон навори тамринҳои худро нашр карда чунин суханҳо навишт: якум, аз муҳориба зидди барбоза ё ин ки Томпсон спарингҳои хуб гузаронидагӣ нестум. дуюм, ягона вақте ки ман ба октагон медаром ин дар вақти муҳориба аст. сеюм, аз замони пандемия ягон чиз аз ҷаҳони ММА маро хушҳол кардагӣ нест. чорум, пеш вақте ки ман меҷангидум бисёртар табассум мекардум. панҷум, аз пушти проблемаҳои дигарон будум, на ин ки аз худам. шашум, бисёр корҳоро санҷидум то ин ки каме хушбахт шавам. ҳафтум, сарҳад сохтум барои он нафароне ки нисбати ман ягон лаҳза рафтори нохуб карда буданд. ҳаштум, худро чунин тағйир додум ки дигар хатогиҳои кардамро такрор накунам. нуҳум, не, ман карьераи худро ба анҷом намерасонам. касоне ки ин гуна фикр мекунанд фикри онҳо ба ман муҳим нест. даҳум, коре ҳаст ки ман бояд ӯро ба анҷом расонам, навиштааст Фергюсон. ва дӯстон, Конор Макгрегор ин суханҳои Фергюсонро ба қайд гирифта навишт ки ман туро ба қатл мерасонам ва ман ин корро бераҳмона мекунам, навиштааст Макгрегор. Тони бошад дар ҷавоб чунин суханҳо навишт: ана акнун арӯсаки ман пайдо шуд. чанд моҳ дар кор шуд то ин ки диққати туро ҷалб кунем. ба ёд биёр вақте ки ту дар дасти ман кор мекардӣ ва ман туро рондум, чунки ту вазифаи худро иҷро намекардӣ. корҳои юридикии худро ҳал кун ва танҳо имзои худро гузор, чемпиони тарсончак, навиштааст Фергюсон. дӯстон, шахсан ман фикр мекунам ки айни замон беҳтарин лаҳза аст барои ташкил кардани муҳорибаи Тони ва Конор. ман фикр мекунам ки аз муҳориба зидди Чендлер дида ин муҳориба бисёртар шавқовар аст. шумо чӣ дӯстон? худи шумо чунин муҳорибаро дидан мехостен ё не? ва ба фикри шумо ки ғолиб шуда метавонад агар ки чунин муҳориба баргузор гардад? чемпиони пешинаи UFC дар вазни сабук Чарлз Оливейра дар реванш зидди чемпиони ҳозираи вазни сабук Ислам Махачев метавонад ки нақшаи ҷангии Александр Волкановскиро истифода барад. оиди ин чиз мураббии ӯ Диего Лима хабар дод. мо муҳорибаи Махачев зидди Волкановскиро тамошо кардем ва ман ба боварӣ гуфта метавонам ки дар ин муҳориба аниқ Ислам ғолиб шуд. мо корҳои кардаи Волкановскиро дар ин муҳориба фаъолона омӯхтем ва корҳои ӯро такрор карда метавонем. албатта Чарлз ва Волкановски сахт фарқ мекунанд, аммо мо тарафҳои сахти Волкановскиро дар ин муҳориба ба қайд гирифтем ва онҳоро дар бозии Чарлз илова мекунем, гуфтааст Лима. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи унвонӣ дар вазни сабук реванш байни чемпион Ислам Махачев ва довталаб Чарлз Оливейра рӯзи 21 октябр дар турнири UFC 294 баргузор мегардад ва муҳорибаи асосии ин турнир хоҳад шуд. ҷангвари бебохти ирландии вазни нимёна UFC Иэн Гери зидди дигар ҷангвари бебохт Ҳамзат Чимаев ҷангидан мехоҳад. рақибе ки ман орзу мекунам ин Ҳамзат Чимаев аст, чунки ҳама оиди ӯ гап мезананд ва ӯро рақиби бадҳайбат мешуморанд. аммо бо мурури замон ман имконияти бо ӯ ҷангиданро пайдо мекунам. агар ки ӯ аз ҳама ҷангвари бадҳайбат бошад ки ҳама аз ӯ метарсанд, пас ман ба тамоми ҷаҳон нишон медиҳам ки ӯ дар ҳақиқат кист. ман аз ҳама инсони бадҳайбаттарин дар ҷаҳон будан мехоҳам ва ҳозир ҳама ӯро чунин одам мешуморанд. аммо иҷозат диҳем ки ман ба чеҳраи ӯ зарба занам ва шумо мебинем ки кӣ кист, гуфтааст Гери. хотиррасон мекунем ки рӯзҳои истироҳатии гузашта дар турнири UFC 292 Иэн Гери дар муҳориба зидди Нил Мегни бо қарори доваро ғалаба ба даст оварда буд. ана Ҳамзат Чимаевро боша рӯзи 21 октябр дар турнири UFC 294 муҳориба зидди Пауло Коста интизор аст ва муҳорибаи онҳо дар вазни миёна мегузарад. дӯстон, ин буд навори имрӯза. фикр ақидаҳотонро нависен, ҳатман дар канали мо обуна шавен.
то боздид хонобуду сарбаланд бошен. дӯстон, бародарони наздики мо мағозаи либосҳои мардона бо номи Саҳоба кушоданд, ки дар он ҷо барои муштариёни худ танҳо либосҳои босифатро бо нархи дастрас пешкаш мекунанд ва онҳо либосҳои даркории шуморо ба тамоми шаҳрҳои Русия ва Тоҷикистон равон мекунанд. шумо метавонед либосҳои мағозаи Саҳобаро дар телеграм-канали онҳо бинед ва чизе ки ба шумо махкул мешавад ба онҳо муроҷиат кунед ва дар кӯтоҳтарин муддат онҳо либосҳои шуморо оварда мерасонанд. ссилкаи мағозаи Саҳоба дар якум комментарий закрипидшуда.